дар ин аввор ман ба шумо мефаҳмонам ки чӣ гуна худро муаррифӣ кунед дар вақти интервю. шояд ки шумо интервю доред барои ҷои кор ояндатон, шояд ки интервю доред дар сафорат, шояд ки шумо парвоз доред ба ягон давлатҳои хориҷи кишвар барои саёҳат, барои кор, барои таҳсил ва ҳатман ки шумо интервю доред ва дар он интервю ҳатман ки савол дар бораи он ки худатро муаррифӣ кун ҳаст. агар ки ту касе бошӣ ки рӯзҳои наздик интервю дорӣ барои ҷои кор, бояре ҳосил кун ки ин наворро то охир тамошо кунӣ, чунки ман дар ин навор ман ба ту аз ҳама суоли муҳим ки дар бораи худат гап зан ё ки худатро муаррифӣ кун меомӯзонам ва шояд ки рави ҷои кор та интервюша гузарӣ ва ҷои кор гирӣ. хоб маълумоти кӯтоҳ пеш аз он ки оғоз кунем. номи ман Ризо, бале Ризо Гиёев ва ман дар ин YouTube канал видео месозам дар бораи IT, технология, таҳсил, омӯзиш, донишгоҳ, зиндагии донишҷӯӣ, зиндагии корӣ, дарсҳои IT ва дар ин қисми зиндагии ман бисёр вақтҳое буданд ки ба ман лозим буд интервюҳо равам. барои мисол донишгоҳ, сафорат, хоб ҷоҳои корӣ ва аз ҳама саволе ки машҳур аст дар бораи худат гап зан. ва барои ҳамун ман мехоҳам ки дар ин навор шумода суҳбат кунем ё ки шумода омӯзонам ки чӣ гуна ҳамин савола ҷавоб додан ва бале барои ҳамин ҳей агар хоҳӣ ки ин гуна видео зиёд шавад дар оянда дар бораи интервюҳо, саволҳои интервю, лайк гузор, комент навис, обуна шав, ба дӯстот равон ки ин навора. ва бале пас он ман ҳаракат мекунам ки видео зиёд созам то ки ту омӯзӣ ва ҷои корта ё ки донишгоҳта ё ки сафората ё ки визата гирӣ. барои ҳамун оғоз мекунем. хоб дар ин навор ман дар бораи се нуқтаи аз ҳама муҳим суҳбат мекунам. аввалин нуқта ин аст ки ту бояд тайёрӣ бинӣ, яъне тайёр шавӣ барои интервю. ва аввалин коре ки ту бояд кунӣ омода шудан ё ки тайёр будан, яъне барвақт барои ҳамун интервю рафтан. барои мисол биёгирем ки ту интервю дорӣ дар сафорат ё ки дар ҷои кор ва дар донишгоҳ, агар ки дар наздики хонатон бошад, ту бояд барвақта равӣ. барои мисол агар соати интервю соати 2 бошад, ту бояд аллакай соати 1:30 ҳамунҷа бошад, аллакай 30 дақиқа пештар дар интервю равӣ. ин як. бале вақте ки одам агар барвақт ба интервю ки рафт, ин аллакай нишонаи онро дорад ки ту эҳтиром мекунӣ ҳамун интервю гирандата, дар ҳақиқат ки дар ҳаяҷон ҳастӣ барои ва интервю. ин аввалин сабаб ё ки аввалин тавсия. дуюм тавсия ин аст ки ту бояд либосҳои дар ҳақиқат ки зебо пӯшӣ. барои мисол ҳамашун профессионалҳо либос пӯшӣ, костюм, брук, ришо фасон, мӯи сар зебо ва бале галстука задагӣ профессионал будан рафтан дар ҷои кор ё ки дар ҳамун интервю нишонаи онро дорад ки ту дар ҳақиқат ки бале яъне мехоҳӣ ки қисми ҳамин ширкат бошӣ ё ки дар ҳақиқат ки ту эҳтиром мекунад ҳамун интервю гирандара, яъне сари вақт будан дар ҷои интервю, либосҳои профессионалӣ пӯшидан, барои мисол галстук, чизое ки гуфтам дар боло. ва сабаби сеюм ин аст ки ту вақте ки рафтӣ, аввалин чизе ки дидӣ, яъне ту бояд ҳамун интервю гиранда да ё ки ҳамун одам да нишонти ё ки позитив бошӣ ҳама вақт, яъне манфӣ бошӣ. мисол табассум бояд кунӣ, фақат ханда кунӣ, хоб сухан мисол озода бошӣ, омода бошӣ, яъне ба настроени бад намеравӣ уҷа барои интервю, окей? чунки касе аз ту қарздор нест уҷа да. ту уҷа рафтагӣ то ки нишонти чӣ гуна одам будан, яъне ин чизҳо муҳим ҳастанд вақте ҳамун интервю да будан. сари либос, дар вақт будан ва чӣ гуна мисол табассум кардан, чӣ гуна яъне ҳамун настроени ё ки вазъияти рӯҳии ту дар ҳамун интервю дар ҳақиқат ки чӣ аст муҳим аст. хоб биёгирем ки ту аллакай сар либос фасон вақти омода рафтӣ ва табассум шод кард, яъне шодӣ барои интервю рафтан, яъне дар ҳаяҷон будан ҳеҷ гапе надорад, аммо яъне ғазаболу набошида, яъне ба настроени бад ина мӯи сари ман зебо нест, бо мози ман интервю даё набошид. ва бисёр вақте ки рафти интервю, аввалин коре ту мекунӣ, агар ки рӯз бошад, субҳ бошад, мисол ба забони тоҷикӣ, агар мо интервю ба забони тоҷикӣ, ба забони англисӣ не, мисол ба забони тоҷикӣ мегӯӣ ки рӯз бахайр, номи ман Ризо ва ман имрӯз омода ҳастам барои интервю. ташаккури зиёд. агар ки онлайнӣ бошад, хай салом намекунӣ, агар ки офлайн бошад, даста дароз мекунӣ, салом мекунӣ ва мегӯӣ ки рӯз бахайр, номи ман Ризо ва имрӯз ман барои интервю омода ҳастам. ташаккури зиёд. ҳамин гапа гуфти аллакай? перфект. пас он интервю гиранда метавонам бигӯям ки рӯз бахайр Ризо, хуш омадед ба интервю, дар бораи худатон суҳбат кунед ё ки дар бораи худатон нақл кунед ё ки каме дар бораи худатон гӯед ё ин ки худатонро таъриф кунед. яъне ҳам хеле савол дода метавонад ҳамун интервю гиранда. бисёр хатогиҳое ки дӯстои ман медонам мекунад, ин аст ки вақте пурсанд ки ҳей дар бораи худат гап зад, номи ман Зафар аст, очамай ғармай, авимай нурободай, ман дар душанбе калон шидам. не касе ҳиче намехоҳад аз ту пурсидан, окей?
ва ё мехоҳам бидонам ки ту дар бораи кор суҳбат кунӣ, дар бораи чӣ таҷриба дорӣ, на ки дар бораи пасти гузаштаву оилаву авлоду бобо бию калона. Не, ин хеле фикро нест, дар бораи хеле ин гуна гап намезанӣ. Гуфтем ки ӯ хатогира намекунӣ, дар бораи ин гап мезанӣ. Мисол аввалин нуқтаи аст ки дар бораи малакаву маҳорату таҷрибаҳое гап зан ки ба ҳамин ҷои коре ки ту дорӣ муфид аст. Ин аввалин нуқта. Дуюмин нуқта, дар бораи таҷрибаву донишгоҳу дипломҳову сертификатҳое гап зан ки ба ҳамин ҷои кор муфид ҳастанд. Сеюм, дар бораи дастовардҳоят гап зан. Яъне чӣ дастовардҳо дорӣ? хата таъриф кун. барои мисол хеле гуфта метавонед. Ака ин скрипт аст, ин навистагӣ аст ки ман худам навистагиам. Шояд ки шумода фоида бошад ё ки не. Ин яъне намуна аст. Ташаккур ки шумо ба ман имконият додед то ки имрӯз барои ин вазифа ба шумо дар интервю бошам. Зебо, ҳа? Ташаккур ки шумо ба ман имконият додед то ки имрӯз барои ин вазифа бо шумо дар интервю бошам. Аллакай ин ҳамун интервю диҳандаро мегӯяд ки ҳо, и бачак аллакай мара ташаккур гуфтесай, сипос гуфтесай. Ин зебо, аввалин ҷумла гуфтагӣ. Пас он ту мегӯӣ ки пас аз он ки ман тавсифи эълони ин ҷои корро хондам, пас аз он ки ман тавсифи эълони ин ҷои корро хондам, яъне ҳамун description дар бораи ҳамин ҷои кор чӣ нависагиро хондам, ман бовар дорам ки ҳамаи маҳорату ҳунару таҷрибаеро дорам ки ман бовар дорам ки ҳамаи маҳорату ҳунару таҷрибаеро дорам ки афсонавитарин ва мувофиқтарин номзад барои ин вазифа бошам. албатта ту наметавонӣ афсонавитарин агар ман идоа кардам, ё ки ту метавонӣ ки ман бовар дорам ки ба ҳамин вазифае ки ҳаст ман мувофиқам, чунки ман ҳамаи таҷрибаву ҳунару маҳората дорам. пас он ин гапа гап мезанӣ. ман қобилияти хуби ҳалли мушкилотро дорам ва метавонам аз уҳдаи ин вазифа бароям. ту вай гуфтеси ки ту метавонӣ ки проблемаро ҳал кунӣ, яъне ту одаме метавонӣ бидан ки ягон мушкилӣ омад, аллакай мушкилиро ҳал кунӣ дар ҳамун вазифа, дар ҳамун ҷои коре ки мисол ҳастед туда. ва пас он чӣ мегӯӣ? ман бисёр дастовардҳои таъсирбахш дорам. барои мисол, дар вазифаи пешинам ман аз ҷониби мудирам ё ки сардорам ё ки кордиҳандаам таърифнома гирифтам барои ёрӣ додани ширкат то ки роҳҳоеро ёбем ки фурӯши маҳсулот зиёдтар шавад. яъне ту аллакай гуфтеси ки ман дар ҷои кори пешинам як роҳеро ёфтам ки аллакай тавонист ширкат маҳсулотша зиёдтар савдо кунад. роҳеро ту ёфтӣ ки ширкат аллакай даромади зиёдтар бинад. ва ина чӣ хел кардӣ бояд гап занӣ. ва инро бо такмил додани стандартҳои хизматрасонӣ ба мизоҷ анҷом додам. яъне хизматрасонии мизоҷон. барои мисол шояд ки ту ягон коре кардӣ ки мизоҷон ягон роҳеро ёфтӣ ки мизоҷон яъне муштариҳо шод шаванд. мисол омаданд ва пас он ту як яъне шод рафтанд аз ҳамун ширкат ту. акнун дар бораи чӣ гуна инсон будани худат гап мезанӣ. акнун хушӯ гӯш кун. чӣ намуди инсон будани ман маънои онро дорад ки ман ҳамавақт рафтори намунавии мусбат дорам. ман ҳамчун мутахассис масъулият ҳис мекунам. чӣ хел зебо аст, инҷа зеботар аст. агар шумо манро ба ҷои кор гиред, ман боварӣ дорам ки шумо дар сармоягузории худ ба зуддӣ натиҷаи мусбӣ хоҳед гирифт. яъне тариқа автоматӣ ҳамин намунае ки ман шумода гуфтам маънои онро дорад ки ту дар бораи ҷои корот гуфтӣ, дар бораи дастовардот гуфтӣ ва дар бораи чӣ гуна инсон будани худат гуфтӣ. танҳо дар бораи на ин ки барои мисол ман Ризо Гиёев 22 сола аз Душанбе михели ухели не бародар ин кора ту бояд накунӣ. накунӣ кора накун. агар ки ман ба ҷои ту мебудам ошино, ҷои кор доштам ё ки интервю доштам ба наздикӣ хеле мекардам. хоб аллакай интервю сар шид ва агар ки дар офлайн мебуд, мисол дар ягон ширкат мебуд, мерафтам дар ҷои макон, либосҳои фасон мепӯшидам, галстук камачи ма мисол галстукма мезадам, касмбрукма фасон, ришома зебо мекардам, мӯи сарма фасон мекардам. хеле либосҳо зур ҳамихелас вақт замонда мерафтам ва мерафтам мегуфтам ки рӯз бахайр, номи ман Ризо ва ман омода ҳастам барои интервю. ташаккури зиёд. дастма қати дасти ҳамун менеҷер ё ки мудир ё ин ки сардор ё ин ки кордиҳандам медодум ва агар ки мара иҷозат медод ки Ризо шин мешишнам, агар ки иҷозат намедод намеистодам. яъне эҳтиром. вақте ки вай туда иҷозат надод ки шинед, ту бояд нашинӣ, чунки эҳтироми бародарист. хоб вақте мегуфт ки ҳей Ризо марамат шин, меистодам. пас он аллакай мегуфт ки хушомадед ба интервю Ризо, муҳтарам Ризо Гиёев. ва ё ки хел мегуфт хушомадед ба интервю Ризо, каме дар бораи худат суҳбат кун.
хоҳиш мекунам дарбораи худатон лутфан дарбораи худатон суҳбат кунед, ё ин ки хоҳиш мекунам дарбораи худатон гӯед, ё ки каме дарбораи худатон гӯед мегуфт ва ман оғоз мекардам. муҳтарам мудир, аллакай ман номашро мегӯям, биё номашро мегирем, мудир Саид. Муҳтарам Муид Саид. Мудир Саид. Муҳтарам Саид. Хайбё, муҳтарам. Бале Саид маро. Ташаккури зиёд ки имрӯз маро ба интервю даъват кардед. Чӣ гуна ки шумо медонед, номи ман Ризо аст ва ман мутахассиси IT ҳастам. тӯли чандин солҳо дар корномаи худ ман ҳунарҳову маҳоратҳову малакаҳову таҷрибаҳоеро гирифтам ки имрӯз ба ҳамин эълоне ки шумо барои ҷои кор гузоштаед муносиб меояд. хоб пасон ман аллакай дарбораи мисол ҷои корро мегӯм, мисол дарбораи ширкат мешинам ки ҳей ман ихеле корҳоро кардам, ихеле корҳоро кардам ва пасон ин гуна корҳо аз дасти ман меояд ва пасон бо ман мегӯм ки мисол дарбораи донишгоҳам, мисол ман мегӯм ки ҳей ман донишгоҳи бонкиро тамом кардам ки ҳамчун веб application developer ки веб барномасоз ва ман боварӣ дорам ки ҳунарҳое ки аз донишгоҳ гирифтам ва ҳамун дипломе ки дорам метавонад ки дар корномаи ман дар ин ҷое ё ки дар вазифае ки шумо эълон кардаед муносиб бошад ё ки мувофиқ ояд ва ман боварӣ дорам ки агар ки шумо маро ба ҷои кор гиред ана ҳамон инвестмент ё ин ки сармоягузорие ки шумо мекунед дар муддати хелам кӯтоҳ дар хелам муддати кӯтоҳ метавонад ки натиҷаи хелам олӣ ё ки натиҷаи афсонавӣ баргардонад ва ташаккури зиёд. яъне ҳамин қадар кӯтоҳ кифоя аст. ягон чиз зиёд намегӯем. хоб дӯстои азиз, умедворам ки эҷодкории ман ё ин ки тавсияи ман ба шумо писанд омад ва агар ки писанд омада боша, ҳей лайк гузор, комент навис, обуна шав, ба дӯстот равон кӣ навора ва дар комент навис ки дар оянда чӣ гуна намуди яъне видео ба шумо писанд аст, чунки ман мехоҳам ки мутахассисони IT ҳастанд ки мехоҳанд ҷои коршона гиранд. бале шояд ки ёрӣ расад ва ёда, шояд ки бинамедонанд ин тавсияро тавсияти ма аз таҷрибаи худам, албатта ман намегӯям ки таҷрибаи афсонавӣ дорам баъд, аммо тавсияе ки яъне таҷрибае ки дорам мехоҳам ки ба ҷиҳони рақамӣ, ба ҷиҳони онлайн тавсия диём. ва бале дар комент нависед чӣ гуна видео шумода писанд аст. ба ҳама рӯзи афсонавӣ хонам. бай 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 бай.